мода як мардак 48 сола муроҷаат кард. Гуфт ки ман уже дар мобайни 1 сол пеши ҳар хел духтуро рафтум. Ягонта лечение нанависта, лекин ҳама чиза провер карда, лекин ман спид дорам. Ва ин беморда васвас ҳаста, яъне бемор на фақат ҳамин ина мо дар медицина васвас не ипохондрическое расстройство мегем. Ассалому алейкум бинандагон мухтарам. Ба шумо дипломный врач-уролог, андролог, хирург-уролог, врач-урологической диагностика Эркинҷон Юлдаш. Бинандагон мухтарам, мо имрӯз дар бораи бо инфексияҳое ки вақти хамхобагида мегузарад дар бораи ҳамин суҳбат мекунем. Ман у дафъа видеода гуфтам ки шумо ба ваъда кардам ки дар бораи мардаки ба мардак рафтагӣ, барои чӣ рафтагӣ, ба пеши занак не мардак рафтагӣ, чӣ хел рафтагӣ ва аз ин ягонта инфексия нагузарондагӣ, лекин мумкин инфексия мегузаронид, лекин нашудагӣ ба изни худованд, дар бораи ин суҳбат мекунем. Мода як мардак 48 сола муроҷаат кард. Гуфт ки ман уже дар мобайни 1 сол пеши ҳар хел духтуро рафтум. Ягонта лечение нанависта, лекин ҳама чиза провер карда, лекин ман спид дорам. Ман гуфтам аз сабаби ки шумо спид ҳастай. Мегӯяд ки ман пеши ҳамин хамхобагӣ кардам, як арӯз қатӣ гуфт якум ва ҳама арӯз қатӣ хамхобагӣ кардагимда худумда як ҳама ҷоям хорид, температура кардам. Баъд ҳамин фикр кардам ки дар манда спид ҳастай, ВИЧ ҳастай. Ҳам уже чанд бор анализ бурдем, ягонташа анализда инфексия наёфтанд, лекин манда ҳамин чиз ҳастай. Ва ин беморда васвас ҳаста, яъне бемор на фақат ҳамин ина мо дар медицина васвас не ипохондрическое расстройство мегем, яъне одамое ки ҳар хел арӯсоба меравад, унда ҳамин васвас пайдо мешавад, боварӣ неста ба дигар чӣ кор мешавад, яъне ҳамин депрессияи калон мешавад. Ва ҳамин беморда мо дидем, на самом деле бо анализ гирифтем, барои ки ним сол пеш супоридагӣ будааст. Ва анализ гирифтем, гуфтем ки ҳозир анализотон мебарем, барои ки мо беморро дидем ягонта аломати на ВИЧ дорад, на дигар чизе. Аломати ВИЧ фақат баъди 11 сол мефаҳмем, агар вай гузаштагӣ бошад, яъне гузарондагӣ бошад асорати, лекин хунда баъди ай 3 моҳ то 1 сола дидан мумкин аст. Ҳамон вақта вай ба инкубационный период мегӯяд, ҳамин вақтиш мегузарад. Ва ҳамин бемор ҳамин хеле кард, гуфт ки буромад ва анализ гирифтем, бо худаш дуромад, мо шогирдон буде, шогирдон буромадагӣ буд, дуромада дара маҳкам кард қулфда ва гуфт ки доктор, ман шумо як чиз гуфтам, шумо гуфтед ки хайр соз кардӣ ки пеши арӯсо рафтӣ, пеши мардак нарафтӣ, барои ки мардак пеши арӯсо меравад, гуфтед хай лекин иро туғрӣ кунед, ҳалол мо ҳам хеле мегем да туғрӣ кунед, хай мардак пеши арӯс меравад, лекин ина ҳалол кардан дар кор аст. Мегем да барои ки ина ҳаром кунӣ ҳам хеле холато мешавад, зино кунӣ ҳам хеле проблемо мешавад мегем. Ва мо мега, ман мега, доктор мега пеши арӯс не пеши мардак рафтагӣ будам. Ман гуфтам одами капа калон ҳамин мумкин набира дорад, чӣ дорад, чӣ хел ҳамин хел кор кардӣ. Хей вай ман гуфт тавба кардам, ҳамин хеле хол шуд, гиперсексуал небуд, ҳамон вақта мумкин мехост ҳамин арӯсора, лекин як дигар чиза наёфт, як пеши мардак рафта. Астағфируллоҳ, намедонам ина чӣ мегӯяд. Ва албатта ин беморда ҳамин хеле баъди ҳава ипохондрическое расстройство пайдо шудагӣ, бисёр хондагӣ ки ҳамон голубоёда ВИЧ мешавад. На самом деле ВИЧ наёфтем ва набудааст ва намедонам чӣ қатӣ кардагӣ, мумкин презерватив қатӣ кардагӣ, чӣ кардагӣ намедонам. Барои ҳамин мо гуфтем ки вай бемор мода тавба кардааст, баъди ҳава анализро супурдем ва 3 моҳ вай ба антидепрессант навистем. Яъне ин холатора бояд ё психиатр рӯй кананд дар кор аст, ё ки холато агар ҳамин антидепрессантро мо мефаҳмем ва антидепрессант назначит кардем, 3 моҳ гузарондем ва ҳозир бемор мода навистед, тавба кардааст, олиш хати нормальни зиндагӣ дорад. Яъне ин холатиш як аз холатҳое ки дар ҳаётиш чизе ки ҳама ганда боша, ҳамин гандаш ҳамин буд ва ин чиз гузашт. Барои ҳамин мо гуфтанӣ ҳастем ки ҳамин хеле холатҳое ки мешавад, ҳозир ягон кас бидуроя мегем ки шумо хай пеши точно пеши арӯс рафтагем, пеши мардак нарафтем, барои ки пеши мардак гӯяд моро дигар гап мезанем, барои ки намедонам ина ҳеҷ халқи тоҷик ира қабул карда наметавонад. Барои ҳамин бинандагон мухтарам, мо дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар ҷойҳодаи миёнаи Осиёи миёнада ин чизое ки ЛГБТ ҳастанд, ино ҳамаш под запретом, барое ки давлати мо медонад ки ҳамин чизо туғрӣ нестай ва бо дини мо, бо эътиқоди мо, бо традитсияи мо туғрӣ намебиёяд. Барои ҳамин ино дар қонунан ино манъ аст
ва албатта мо ӯро поддержка мекунем ва иро мегӯем ки раҳмат ки ҳамин хеле қонуно бировардан ки ҳамин хеле бисёр нашавад, барое ки ҳамин хеле на самом деле ин бемор мана ВИЧ нашудааст, лекин ҳаста дар дуруни ҳамин гомосексуалисту ай ҳама бисёр дар дуруни ВИЧ ҳамин дар дуруни гомосексуали ЛГБТшнику ҳастанд. Барои ҳамин ина шумо хулоса кунед ки ҳар хел ҳамон нафақат пеши мардаку арӯсоям наравед, равед ҳамин хеле инфексион мумкин мегузаронед. Ва албатта агар гузарондед, ира даже нагузаронед, шумо ягон аломатиша нафаҳмидед, ура анализ бурдан дар кора метавонед ба мо да анализ буред. Мо ин видеоро барои ин нагуфтем ки мо пеши мо биёед, метавонед пеши любой доктор равед, ҳеҷ проблема нест. Мо аз ин одам ҳеч кам намешавем, лекин агар ба мо ихлос карда омаданӣ бошед, марҳамат биёед, мо хурсанд мешавем. Бинандагони муҳтарам, аз Москва дипломированный врач, хирург, уролог, энтеролог Эркинҷон Юлдашев буд. Саломат бошед. Ва дигар вақте обязательно поделиться кунед, комментарий нависед, бо интересные ҳолат ҳаст ҳамин клинический случай, дар бораи ҳамин ин видеоҳода обязательно шумо нақл карда метиҳам. Саломат бошед.